салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. бародаро, аз рӯи ковери видео фаҳмидем ки видео дар бораи бародари тоҷик мерава. ман медонам ки шумо бисёриётон нағз намебинам ин одама. ин одама не толка шумо, ман худам як вақт шумош мебинам, аммо ба ҳар ҳол масалан фарзанди тоҷики хумонай мо бояд ки дигара дастгирӣ кунем. барои ҳамо имрӯз дар бораи гандагиёшон гап намезанем, имрӯз дар бораи хубиш гап мезанем ки масалан дастгирӣ мекунам. имрӯз биё ҳама каса ки агар ки дастон нараса 20 нафар дар каналаш намераса барои 10,000 шидан. ман силкаша дар комментария закрепит мекунам. бародаро будроен 20 нафар аз номи канали омӯзиши ютуб салом бинависен ва 20 нафар подписаться кунен. аз дуруни масалан ба шарти видео агар ки 1000 просмотр бигирам, ба шарте на худ 1000 просмотр, 1000 подписчик, 20 подписчик масалан дили гарм надошта боша ки подписаться кунад. биё меган ку дили як муъмина хирсан кардан ин беҳтарин чизе. бидурен дар комментария силкаша закрепит мекунам. 20 нафар аз номи канали мо подписаться кунен. ваям хирсан, шуморам хирсан. баъд агар ки кадомеда каналои ютуб дар кораи ватсап мо дар рӯи экранай занг бизанен. каналои мо ай 500 подписчик сар мешавад то 80,000 подписчикара нархошон ай 7,500 рубли сар мешавад, ҳам хел рафтан мегирад. шумо дар канали 500 подписчика дар кораи 1000 тага, 2000 тага, 3000 тага, 4000 тага чанд тагаи дар кораи занг бизанен, суҳбат мекунем. суҳбато ки пухт бародаро ҷош таъффур мекунем, канала бигирен ва пешравӣ гирен дар суномонаи ютуб. хонаободу сарбаланд бошен. баъд бародарон кира бародари тоҷик як хатоӣ дора. ман хатоиша ин карад мегум дар видеои оянда. шумо интизор шен. лайк, подписасаро фаромӯш накунед. дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо: самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем.